салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Hyundai Starex аст бародаро, солиш 2000 сол. Сӯзишвориш дизел, мотор, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. Мошина ходове бародаро, мотор, коробка ходове 100%, задагӣ пистагӣ надорад. Бародар дастарош насун дар кора, фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Восе, нарша 46000 сомон мега. Хайдори анибошад биё мега мошина бина ҳайкна маҳқоша савдо мешавад назди мошинда. касоне ки хайдор ҳастем, марҳамат, рақамҳоро экранда ватсапам дорем, метавонед ки занг занем, ки тариқи ватсап муроҷиат кунем, маълумоти паратара аз соҳиби мошин дастрас кунем. мошини дигари мо бародаро Мусоси ҳастед, солиш 2003, сӯзишвориш дизел, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. Мошин бародаро 4 та баллони нав дорад. Мотор, коробка ходове ҳама 100%. На ходу, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Спитамин, наша 65000 сомон мега. хайдори анибоша бо муомила дорад. бародароне ки хайдор ҳастем, марҳамат, рақамҳоро экранда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. касоне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошини дигари мо бародаро Камази Пулман, солиш 87, сӯзишвориш дизел, коробкаш механик, ҳолаташ чӣ хеле ки наворда мебинед бародаро, состоянияш ҳамин хеле ҳуҷҷат дорад. даврозиш бародаро 9 CI. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, наша 70000 сомон мега. бо муомила доштаед. марҳамат, бародароне ки хайдор ҳастед, метавонед ки рақамҳоро экранда занг занед. эълони навбати мо бародаро хонаи фурӯшиш аст. Хона қарор дорад дар ноҳияи Вахш, 4 хона, 8 сотиқ замин. нақш бародаро бо маслиҳат бида. хонаро чӣ хеле ки наворда мебинед, кришаи ҳамаш пӯшидагид, хона тамоман беремонт ҳастай. алоҳонарам дорад, об, свет бида бародаро, ҳуҷҷатош 100%. нақш чӣ хеле гуфтем бародаро, бо маслиҳата, хайдор бошед, рақамҳоро экранда метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти паратара аз соҳиби хона дастрас кунед. эълони дигари мо бародаро Ниваи фурӯшӣ ҳастай. Нива солиш 2001 сол. Сӯзишвориш гази бензин, кузов внедорожный, объем 1.7, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошина ходове бародаро ҳамаш 100% кор мекунад. мотор, коробка ходовои соз. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нарша 22500 мега. ягон хайдори анибоша мега биё ай пеш бина савдо мешавад. касоне ки хайдор ҳастед, барои маълумоти паратара ба даст овардан рақамҳоро экранда занг занед.
Бародаро ваз 2106 пурсидаги буданд. Як таифтагим бо нархи бениҳоят арзон. Солаш 84, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.5, коробкаш механик, ҳолаташ миёна. Мошин бародаро мотораш камтар камбудӣ дошта тамом. Дига ҳамаш мега 100% кор мекунад. Баронашам ҳолати хуб даҳанд. Қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нарша 5000 сомон мега бо савдо мешавад. Касоне ки харидор ҳастед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. Ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо маънофи мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед.